салом дӯстон, Криштиану Роналдоро баъди оне ки сахт таъриф кардем, акнун маҷбурем ки камтарак танқидам кунем. Номаъқули ин чеҳраи мағруртарин дар ҳамаи давру замонҳо он аст ки дар бозии зидди Алшабоб тарафи мухлисон ишораҳои нобоб кардааст. Барои ин баъд гуфти ҳамаи расонаҳои пешсаф ӯро ҷарима мекунанд. Дар бораи ин ва дигар хабарҳои муҳим аз видеои имрӯзаи мо маълумот пайдо карда метавонед. Лайки қиматбоҳои худро гузоред. Мо бошем сар мекунем. Дӯстон, футболи бошгоҳӣ дар ҷӯшу хуруш аст ва моро чанд рақобатҳои ҷолиб интизор мебошанд. Манчестер Юнайтед дар Кубоки Англия вомехӯрад бо Ноттингем. Интер ки ҳамаро аз сер роҳаш пуф карда истодааст, дар майдони худ Аталантаро пешвоз мегирад. А дар Кубоки Испания Атлетико ки дар бозии аввал мағлуб шуд, кӯшиш мекунад ин навбат бар зидди Атлетик ғолиб барояд. Чӣ гуна сенсатсияҳо моро дастҳо тайёр карданд. Тамошои рақобатҳоро бо 1x бозам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Ба қавли Daily Mail ва чанд рӯзномаҳои саудии дигар, Роналдоро аз ҳаққи иштирок дар ду бозӣ барои ишораҳои ноҷоз зидди мухлисони Алшабоб бояд ки маҳрум кунанд. Сабаби асосии ин маҳрумкунӣ аз бозиам рафтори ғайриваршӣ нисбати рақиб аст. Дар бораи ин гарчанде то ҳол ягон чизи расмӣ нест, вале вақте ҳама навиштана сар карданд, аниқ ягон чиз мешавад. Фикр мекунам мумкин шайхон нафари маҳбуби хешро ин маврид ҳам сахт эҳтиром карда боз ҷазо намедиҳанд. Вале агар ҷазо надиҳанд, нафаи дигар ӯ аниқ тори сар мебарояд. Аз як тараф агар ба дурустии ин рафтори Роналдоро таҳлил кунем, нахуд ба нафаре ки таҷрибаи бои 20 сола дорад, ҳамчунин яке аз машҳуртарин футболбози сайёра аст, чунин додзаниҳо аз ҷониби мухлисон таъсир кунанд. Агар ба ҳама ин гапу садоҳо диққат кунӣ, аниқ девона мешавӣ. Аслан Криш дар Реал ҳам асабҳои худро контрол карда наметавонист. Дар Ювентус ва Манчестер ҳам аммо эҳтиромаш боло буд. Умуман дар зимистон ҳамеша ин бемории ӯ авж мегирад. Дастаи кунунии ӯ Ал-Наср бошад, ҳарчанд айби Роналдоро бори сари нейросетҳо зад, вале маълум шуд ки дар минбарҳо духтаракони ноболиғам буданд. Аҷоиб, Роналдоро арабҳо барои бардоштани имиҷи давлат оварданд. Ӯ бошад баръакс, якдам ҳамаро таҷовуз карданӣ мешаваду якдам шарфи Ал-Ҳилолро аз такпӯши поёнӣ мебарад. Хулоса ин мағрурӣ ва худписандӣ ба ҳадди зиёд аст ки дар сари пирӣ худашро пеши ҳама нол мекунад. Ҳамин тавр рафтан гирад эҳтимоли ихроҷ, яъне депортсия кардани Роналдо аз Арабистони Саудӣ хеле зиёд аст. Дастаи собиқи Роналдо бошад тамоман парвои проблемаҳои Кришро надорад ва фақат дар фикри оянда аст. Ин маврид гуфта мешавад ки Реал ва Алфонсо Дэвис оиди гузариши дифоъгар тобистони соли 2024 ё тобистони соли 2025 ба таври шифоӣ ба мувофиқа расиданд. Соҳиби феълии ин ҳимоятгари канадагӣ дастаи Бавария Мюнхен бошад, дар баҳои бозингараш қариб 50 миллион евро талаб мекунад. Вале чӣ тавре медонем, пешниҳоди аввали Реал аз 35 миллион евро зиёд нахоҳад буд. Ин ҷо гапи ин ки агар Бавария фурӯхтан ҳам нахоҳад, дили худи бозингар ба тарафи Реал мекашад. Аз ин бармеояд ки паропари Барса барои ин бозингар тамоман фейк будааст. Амаки хабаркаши мо Фабрицио Романо ҳам тасдиқ кард ки агар Дэвис шартномаи нав бо мюнхениҳо имзо накунад, ӯ фурӯхта мешавад. Дэвис ҳам аз барои Реал шудан махсус шартнома тамдид намекунад ва дар кор шавад бепул меравад. Ин ҷо параллел фақат он аст ки як замон бозингарони амриколотинӣ аз ба ҷои Барса ҷон медоданд. Барои ҳамин ҳеҷ гап не агар як Дэвис аз барои Реал худро қурбон кунад. Бавария ҳам албатта ягон дастаи лох несту дар сурати рафтани як кас дар фикри овардани нафари дигар мешавад. Олмониҳои навбат мехоҳанд бар ивази Алфонсо Дэвис аз Милан Тео Эрнандесро биёранд. Гарчанде мюнхениҳо то ҳол расман бо ҷониби Милан ба алоқа набаромаданд, вале гапу кор дар дохили офисҳои роҳбарият баррасӣ шуда истодааст. Мо хуб медонем ки солҳои охир Бавария дар овардани бозингарони нав чӣ гуна пулсарфкуниро ёд гирифтааст. Гузариши Ким Менҷе аз Наполи ва Матиос Делик аз Ювентус худ тасдиқи ин гуфтаҳоянд. Барои ин ду дифоъгар олмониҳо 120 миллион евро ба ҳисоби Наполи ва Ювентус гузаронда буданд. Агар гапро сари трансфери эҳтимоли Тео Эрнандесро давом диҳем, ҳанӯз баҳори соли 2019 Бавария бародараш Лукас Эрнандесро бо нархи 80 миллион евро аз Атлетико Мадрид харида буд ва агар ӯ тобистони соли 2023 ба Париж намерафт, мумкин бародарон дар Мюнхен якҷо мешуданд. Хулоса, агар Дэвис аниқ тобистон аз Бавария равад, ғайр аз Тео Эрнандес дигар ягон дифоъгари солим дар фурӯш барои олмониҳо ёфтан мушкил хоҳад шуд.
дар фаронса бошад бо рафтани Мбаппе аз Париж Энрике зур шудааст. Баъди оне ки Мбаппе гуфт гапу кор бо ПСЖ дигар бас аст, ивазкуниҳои ӯ ҳам аз бозӣ шурӯъ шудаанд. Даври гузашта зидди Рен агар ёдатон бошад, ПСЖ ба зур як холро ба даст овард ва он ҳам дар дақиқаи охир аз пеналти. Бале, барзами ин мураббии парижиён Луис Энрике аллакай дар дақиқаи 65 голзани асосиро аз майдон гирифта буд. Барои ивазкунии Мбаппе ким ки кадом бозингари қаторӣ ё иҷоравӣ нест. Албатта солҳо баъдан зиёд шуданд ва Энрике ҳам ба онҳо посухи обдор дод. Мураббии испанӣ гуфт ки дер ё зуд мо бояд ба набудани Мбаппе одат ва тоқат кунем. Аз ин рӯ ман қарор кардам ӯро барвақттар аз майдон берун кунам. Ҳарчанд натиҷа хуб ҳам нашуд, таби Мбаппе хира буд ва кори шудагӣ шуд, вале ҳақиқат талх ҳам бошад, онро бояд қабул кард. Як гапи асосии дигар атрофи Мбаппе он аст ки доду фарёд аз ҷониби мухлисони ашадӣ ба суроғи футболбози фаронсавӣ як муддат дар варзишгоҳ нахоҳад буд, чунки инро худи наздикони Килиан аз фанатҳои сарсахт ё худ ултраси ПСЖ хоҳиш кардаву то эълони расмӣ оиди рафтани Мбаппе чунин нахоҳад шуд. Чӣ тавре Мессиро як замон дар Париж ҳуштаг мекашиданду ҳар мавриди эълон шудани номаш дар Парк де Прес суханҳои қабеҳи мухлисон баланд мешуд, вақти Мбаппе бошад чунин намешавад, зеро ӯ бачаи худи аст ва инҷо хештаборӣ рол бозӣ мекунад. ба ҳамин тамом боярдонам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.